Audio Jungle. Audio Jungle. Ассалому алайкум, хештабор, созаке, назаке, илои худораш ки созам, шумо худованд соз бошед. Дар Тоҷикистон қарор дорем. Касое ки намедонед, дар план и видеое ки имрӯз тамошош кесте, и давно буд. Фақат мехостум ҳамин чиза бикунам. Имрӯз вақтиш аст, ки ҳамин видеоро барои шумо съёмка кунам. Имрӯз дар ҳоле ки мо холаҳое ки раҳоро тоза мекунанд шаво, соатҳои 1-и шав, ин гапа ҳар як кадомша гуфтам ва бо мегӯ, ки беҳтарин корро мекунед шумо, холаҳо, агар рӯзи тамошо кунам неста бошед, дар дастоту сабка. В общем, видеои имрӯза ҳамия, ки мо мерем барои настроение ни холаҳо, ҳами модаро, ягон суруд баҳри модаро мехонем ва ягон ширинӣ роста метиҳем, барое ки и беҳтарин кора, шаҳрра тоза мекунанд, кори хайр, кори беҳтарине. Хулоса, ҳаматон да приятного просмотра. Баъди аи ролик бо навиганӣ мешава. Хештабор, ждать кине, гапи чап серьёзно мепадад. Хештабор, аҳамият додем, ҳами Тебанк рӯз то рӯз условия ҳои зур кайсаст барои шумо. Тебанк ин нуми нави Тинкофай, як вақт номуш Тинкоф. И яке аз банкҳои калонтарини Россия ва экосистемаи мувофиқи хизматрасонӣ барои хориҷон, ки ҳамаи коршо барои кору зиндагии шуморо осон карданай. Ва ссылка и таи видео бигзар, як карта заказ кун ва дар обунаи Про пайваст шав. Успеть кун, ки як моҳи Про бесплатно. Вақте Проро подключать кардӣ, то 50 000 рублей расии Тоҷикистон бе комиссия метавонӣ ба приложение банк снрк, яъне роӣ кунӣ. Ва барои пула гирифтан шумо дар банк рафтан дар кор намешавад. Шумо аз приложение метавонед доступ пайдо кунед насчёт кооп, квартира, кӯдакот ва мактаб дохил кардан ё ки садик. Также, агар билетхар бошӣ, дар приложение медрои, дар хадамоти сайёҳат билета мехарӣ, охири моҳ 3% суме ки билет харидагӣ дар картат рубл қатӣ мегардад. Пула дар любой ҷо метавонӣ истифода барӣ. Хизматрасонии Тебанк барои шумо бесплатный. Так, приложение банка ва се забон метавонӣ истифода барӣ: тоҷикӣ, узбекӣ ва қирғизӣ. Оператори чати приложения кати ту ва забони хуту чахчах мекунад. Агар пулта бихоҳӣ дар счёт и картат касса кунӣ, ва хубии подписка и Про метавонӣ пулота зиёд кунӣ. Барои картара заказ кардан ту дар шаҳр нест гражданство, регистрация, даже симкартаи Россия. Картара ва симкартаи хориҷӣ ҳам метавонӣ заказ кунӣ. Доставка ш то любой ҷои Россия бепула. Ана касое ки дар Тоҷикистон, фикр накунед, ки шумо фақат онлайн метавонед истифода баред. Шумо ҳам метавонед, ки ай Матин ё ки ай Эмин Сармоя картара заказ кунед. Хоб, ина картаҳо ва дизайни Тоҷикистони худмон. Хеш, як карта ва ссылка и таи видео ва дизайни хушрӯи ватани худмон заказ кун, то ҳамеша ёди ватан дар бар. Салому алейкум, холаҷон, нағзе, саломатиё хубай, худоро шукр, раҳмат. Мо хостем шуморо ҳазор раҳмат бигӯем, ба хотире ки беҳтарин кор мекунед. Ин ҳами шириниёро хостем шуморо подарка кунем, намиёро ай дасти мо бигире. Саломат боше, зинда боше, зинда боше. Ҳазор раҳмат, холаҷон. Ва як суруди модар, агар вақт дошта боше, баҳри модаро, баҳри модаро. Бисёр дӯсту медорам баробари модарам. Як суруди модар баҳри модаро мехонам, гӯш кунед. Бе ту ман сомон надорам, дардаму дармон надорам. Туи гулбарги умедам, шабнаму борон надорам. Ман фидои хоки поят, садқаи панду дуоят. Дар фарозу шиби умрам ту амон бошӣ, кифоя. Зиғ наше, холаҷон. Холаҷон, ма ба хотири таби шуморо болида кардан хостем суруда хонем. Зиғ наше, иншоаллоҳ. Аллоҳ бузурга, дар ҳаққи модарто дуо мекунем, иншоаллоҳ шифо меёбад. Зинда боше, холаҷон, дӯсту медорам баробари модарам. Дастоту дарда набина, ки беҳтарин корро мекунед шумо. Зинда боше, Аллоҳ хайрту бития, Аллоҳ шифои комил бибахша барои модарту. Зинда боше, саломат боше. Бахшиш, агар ғамту дод. Шуморо мефаҳмам, шумо худам суруд мехонам, модарҷон. Баҳри модаро як суруд хондам. Э, холаҷонам камтар зиқ шид, модаршон бемор буда. Аллоҳ шифош бахша. Шумо дам ҳазор раҳмат, ки беҳтарин корро мекунед шумо. Зинда боше, Аллоҳ нигаҳбон, шабтун аст. Салому алейкум, холаҷон, чӣ хел шумо, нағзе, саломатиё хубай? Зинда бошед, дар дастоту садқа, беҳтарин корро мекунед, ки шаҳра тоза мекунед. Холаҷон, инами шириниёро хостам шумо дар подарка кунам. Инами шириниро ай дасти шумо бигире. Баъд як суруди модар ба шумо хостам бихонам барои таби болидаи шумо, барое ки шумо беҳтарин корро мекунед, шумо соябони тори сари моед, дар чишмоту садқа. Як суруди модар, як минут вақт ма мегирем, холаҷон, тамом. Майли, зинда бошед, холаҷон, зинда бошед, зинда бошед, холаҷон. Хоб, боз омадам ба кӯҳи ту, ай қиблаи умед, ай модаре ки соати ҷонам сарои ту. Боз омадам ки бӯса занам бар мазори ту, эй модаре ки ҷону дили ман фидои ту. Боз омадам ки бӯса занам бар мазори ту, ай модаре ки ҷону дили ман фидои ту. Ой модарам, модарам, ҷон модарам, модарам, ой модарам, модарам, ҷон модарам, модарам, ҷон модарам, модарам, вой модарам, модарам. Ина, модарҷон, зинда бош. Ташаккури зиёд ба ҳамин чизе ки шумо барои мо додед. Худованд Парвардигор дасти кама набинед, дар ҳар ки ҷое бошед, сарбаланд бошед, доимо ҳамин касбу касабат қатъи диёр бошад. Зинда Худо бошед. мададгору бошад. Зинда бошӣ, холаҷон. Баробари модарам дӯстат медорам, холаҷон, ҳаматро дӯст медорам. Аллоҳ дастоту дарда набинад, беҳтарин корро мекунӣ. Ҳазор раҳмат барои дуои хуб ту, ҳазор раҳмат барои суханҳои беҳтарин. Ҳамеша дар ҳаққи бачаҳое ки дар ғарибӣ, дар хунукӣ, дар азобанд, дуогӯ боша. Илтимос, тамом, холаҷон, зиғ наша ҳеҷ вақт. Аллоҳ нигаҳбон ту боша, дарди сара набинӣ. Чизе ки барои мо офаридааст, мо ай Худованд, ай Оллоҳ зуртар нестем. Дар ҳаққи ҳамин бачаҳои ғариб як дуо кунӣ, холаҷон. Худованд Ду Парвардигор сухан. ҳамин ғарибачаҳое ки дар тиҷоратанд, дар Дар ки ҷое ки ғарибӣ, бошад, дар кадом ҷое бошанд, ай Тоҷикистони мо, Худованд нигаҳбоншу бошад, дар пушту паноҳшу Оллоҳи Худованд бошад. Парвардигор дасти кама набинанд, Омин, омин. ин ба одамои камбизоат ёришу бирасад. Омин. Парвардигор Худоё Худовандо доимо сарбаланд бошанд. Омин. Омашав баран я ҷонбагем, бачаҳо, нафас мекашӣ ку, мағзи сарат кайф мекунад. Ҳаминҷа футбол дорем, дам гирифтаистем, ки яке аз звонок меоя. Тоғои Далер, ай тоғои Далер хела шид, хат хабар набуд. Ана связь биромад резко: «Ҷиян, мақсад ман дар связам, бо кору боро созам, бо дар хизмати халқам». Хеш табороед ки борошва ҷамъ кардагиан дар Россия, марамат кунанд. Москва, Московская область. А касое ки борош вазмини бадай, миёношва маиб накунанд, ай дуруни хонашу миён борошва мегирем, сини Тоҷикистон меорам. Гап нест, гуфтам тоғои, тамом, хабар ма мерасонам срочно. Касое ки боро бандва ҷамъ кардагием, марамат срочно ва инами номеро қай тоғои Далер связь буроед. Ман бирам ки футбол вазмини бад рафтаисад. Ассалому алайкум, холаҷони мо, чӣ хеле шумо созе, нағзе, саломатиё хуб, зинда боше. Ҳазор раҳмат, дар дастоту садқа ки шумо беҳтарин корро мекунед. Инами ширинёра мегире, подарка. Саломат боше, холаҷон, зинда боше, дар ҳаққи мо дуогӯ боше ҳамеша. Шумо соябони тори сари мое. Оз як сурдак баҳри модаро мехонам, бахшида мешавад барои шумо. Хоб, холаҷон. Ма қурбони сару пои ту мешам, модари ман, фидои қалби зебои ту мешам, модари ман. Ма қурбони сару пои ту мешам, модари ман, фидои қалби зебои ту мешам, модари ман. Ба ман гӯй наё. ба хона, кунам садҳо баҳона, ба ман гӯӣ наё новақт ба хона, кунам садҳо баҳона, хуш аз худ боварӣ ҳои ту мешам, модари ман. Ма қурбони сару пои ту мешам, модари ман. Ма қурбони сару пои ту мешам, модари ман. Фидои қалби зебои ту мешам, модари ман. Як бор дигар баландтар барои ҳама шумо, бачаҳо. Ма қурбони сару пои ту мешам, модари ман. Фидои қалби зебои ту мешам, модари ман. Бо баландтар. Ма қурбони сару пои ту мешам, модари ман. Фидои қалби зебои ту мешам, модари ман. Фидои қалби зебои ту мешам, модари ман. Як қарсак бари модаро. Акаҷон, очам қуртоб кардаю бема мехӯрад. Ине, бародаро, ҳамаш хеш табори хидман дар ватани худам қарор дорум. Боз як минут, бираҷон. Ине, бародар омадааст, хоҳиш кардага. Модарҷон, зинда боше, вақти шуморо намегирам. Як ҳазор раҳмат, холаҷон. Дар ҳаққи ғарибо обязательно дуо куне. Мо хурсандем, ки шумо вори модар дорем. Зинда боше. Очам қурутоб кардае, бема мехӯра. Очам шакаро кардае, бема мехӯра. Сад вой даре ғарибу зор мочае, сад вой даре ғарибу дур мочае. Кай рӯза шаваз дар дарои мочае, кай рӯза шаваз дар дарои мочае. Хокои қадамот ба дидамону мочае, хокои қадамот ба дидамону мочае. Очаҷон, куҷоӣ? Бачаира дурта бинӣ. Хезиву биёӣ, ин бачаи зурта бинӣ. Ой, бачаира дури шидаи дигаре, ой, бачаи зурта бинӣ, сӯза ҷигаре. Ой, бачаира дури шидаи дигаре, ой, бачаи харобта бинӣ, сӯза ҷигаре. Ой, бачаи качокта бинӣ, сӯза ҷигаре. Э, зинда боше, бачаҳо, якчанд дар чишмоту садқа. Я чӯқат бигирам, акаҷон. Салому алайкум, холаҷон, чӣ хел шумо? Нағзе, саломатиё хубай? Зинда бошед, дар дастоту садқа. И беҳтарин корай, ҳазор раҳмат. Аллоҳ ҳама вақт зинда бошед, холаҷон. Ин ҳамин ширинира ай дасти мо подарка бигире. Саломат бошед, хола. Шинохтем, холаҷон. Зинда бошед, дар шумо садқа, холаҷон. Баробари модарам дӯстат медорам, холаҷон. Шинохтим охи? Фатҳиддин худам мо. Ай Россия омадам, ки як барнома кунам барои таби болидаи шумо, як суруд баҳри модаро бахшида мешавад. Баҳри шумо як сурудак мехонам ва Худованд нигаҳбон ту бошад. Майли, холаҷон, зинда бошед. Айё, ай модари зорам, сухан сар мекунӣ ё не? Бигаштум дар ғарибиҳо, ту бовар мекунӣ ё не? Айё, ай модари зорам. Холаҷоне, ки зиқ нашавай. Сухан сар мекунӣ ё не? Бигаштум дар ғарибиҳо, ту бовар мекунӣ ё не? Суханҳои ту дар гӯшам Ҳама меҳри ту дар ёдам, суханҳои ту дар гӯшам, ҳама меҳри ту дар ёдам, ки бе модар ҳама хор аст, ту бовар мекунӣ ё не, ки бе модар ҳама хор аст, ту бовар мекунӣ ё не. Айё, ай модари зорам, сухан сар мекунӣ ё не, бигаштум дар ғарибиҳо, ту бовар мекунӣ ё не, бигаштум дар ғарибиҳо, ту бовар мекунӣ ё не. Зинда бошед, зинда бошед, хола. Баробари модарам дӯсту медорам, холаҷон. Дар ҳаққи мо дуо кунед, зиғ наша, холаҷон. Ака, пеш шумо омадам, ки Аллоҳ нигаҳбон ту боша, Аллоҳ нигаҳбон. Зинда бошед, холаҷон. Дарди сара набине, дасту дарда набине, шавтун аст барори кор. Хоб, саломат бошед. Ассалому алайкум, холаҷон. Шумо нағзе, саломатиё хубай? Бахшиш боша, як минут вақти шуморо мегирем. Якум гуфтанием, ки ҳазор раҳмат, ки шумо беҳтарин корро мекунед, ҳамин раҳоро тоза мекунед. И беҳтарин корро, ҳазор раҳмат, мо аз шумо миннатдор. Ин ҳами чиза ка ширинёро хостем шумо дар подарка кунам. Як суруд, холаҷон, просто мехонам барои таби болидаи шумо. Султони қалб, чашму чароғам модар, танҳо гуле гулзори боғам модар, баъд аз Худо танҳо умидам модар, ман бо дуоят рӯз сафидам модар, модар, парастори дилам, ай рӯшанӣ бахшу чироғи манзилам, модар, парастори дилам, ай рӯшанӣ бахшу чироғи манзилам, дар қалби мани ин орзуи охир аст, гӯям биҳишт дар зери пои модар аст. Эй вой ман, қадри туро нашнохтам, манро бибахш, танҳо ба худ пардохтам, модар, парастори дилам, ай рӯшанӣ бахшу чироғи манзилам, модар, парастори дилам, ай рӯшанӣ бахшу чироғи манзилам. Ина, холаҷон, саломат боше. Бахшиш, ки вақти шуморо гирифтем. Як бор дига ҳазор раҳмат, ки беҳтарин корро шумо мекунед. Зинда боше, дар ҳаққи мо дуо кунед. Шаби нағз шумо дар барори кор. Хоб, саломат боше.